ассалому алайкум дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ҳар як кадамишон ба диққат гӯш кунед. Худо нигаҳдорту боша. рӯзи 21 дар масҷиди Новокузнецки ҳама ҷамъ мешем, митинг мекунем барои ҳамин мардуме ки дар чӣ дур омадан дар масҷидҳо и дар нохунак буд. Аммо ба диққат гӯш кунед, инаи картинкае ки мемонам дӯстони меҳрубон, бибинед ки ҳамин провокатсиони картинкаҳо дар ҳамаи телеграмҳо бурмадааст. бародарони меҳрубон, хусусан мардуми Тоҷикистон, хоҳиш мекунам аз шумо ором бошед. алҳамдулиллоҳ мақомотҳо дида шуданд, болоҳо дида шуданд, яъне ки аз тарафи Россия тамоми уламоҳо ҳамин масъаларо дида шуданд. илтимос дар ин провокатсион гирифтор нашед, ҳар ҷо худтона напартоед, ису дар ҷанг ҷанҷол куш накунед худтона. ман мефаҳмам ки ислом ай мусалмонем, дар ному ҷӯш мезанед, фақат дуо кунед. чиқадр пайғамбари худ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт, яҳуду насоро ҳеҷ маҳал дӯсти мо набуданд, ин намешаванд. аммо фақат дуо кунед, иншаллоҳ ин мушкили аз сари мо дур мешавад. дар ин провокатсион, дар ин талпаву ҷангҳо наре, оромона кор кунед, сарту хам бире кор биёй, илтимос. мақсад як касмо тезӣ мекунем, аз рӯи як касмо чӣ қадар одамо бо депортатсия мекунем. ҳамин қа кор ай дастиём меояд дар масъалаи мардуми Ӯзбекистону Тоҷикистону Қирғизистон. ба ҳамин хотир илтимос дар ин провокатсион гирифтор нашед, ором сарту хам кор кунед. иншаллоҳ ин мушкилоҳо ба хости Парвардигор дур мешаванд. дар ҳаққи дуогӯ бошед ва дуо кунед ки Парвардигор мушкилоҳоро аз сари мусалмонон дур кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ.